садоят хаста набошад. Устоди арҷуманди мо, барои эҳтироми ҳунарманд азизони дил як қарси осмонкаф безарем. саломату сарбаланд бошед ва азизони дил, дӯстони гиромӣ, ин шом чӣ қадар шоми муқаддас, чӣ қадар шоми зебост ки лаҳза бигӯем муқаддас аз ҳама шабҳост имшаб. муқаддас аз ҳама шабҳост имшаб ки расми ошиқӣ барҷост имшаб. шаби қадр аст, аз ғафлат гурезед. шаби қадр аст, аз ғафлат гурезед. кунед аз зиндагӣ дархост имшаб. бирав ғам, хайма бар ҷои дигар зан. бирав ғам, хайма бар ҷои дигар зан, ки шодӣ тӯҳфа баз мо рост имшаб. агар дар дилбарӣ меҳри илоҳист, худои ошиқӣ бо мост имшаб. бор дигар маҳмадуллоҷон ва муниравоно, ин шоми ишқу муҳаббат бароятон муборак бошад. аз ин фурсат, аз ин сонияҳои неки зиндагӣ бозам истифода мебарем. бароят мегӯем ки алло домод маҳмадуллоҷон, алло домод, эй шоҳи ҷавонӣ, бидозин пас қадри ёри ҷонӣ. туро қисмат бишуд имшаб мададгор. шуди ҳамхонаи некӯтарин ёр. шарори ишқро бин дар нигоҳаш, шарори ишқро бин дар нигоҳаш, нигоҳи бахт аз чашми сиёҳаш. оҳ мусафо, мусафо пок мебарад дар замираш, бишав дар мушкили ӯ дастгираш. диладро бо дили ӯ ҳамсадо кун, варо дар дидаҳои хеш ҷо кун. муқаддас дор ишқашро, муқаддас ба қадри ҳар нигоҳи гарми ӯ раст. чуну шам аст ту парвонаашав, чуну шам аст ту парвонаашав. сутуни дил, сутуни хонаашав. бақои зиндагиву хона мард аст, бақои зиндагиву хона мард аст. вале безан ҷаҳони хона сард аст. чӣ хушбахтӣ маҳмадуллоҷон, зани оқил гирифтӣ, зи қисмат як ҷаҳони дил гирифтӣ. як қарсак мезанем барои ду навҷавоне ки чӣ қадар ба ҳамдигар зебанда.